боби панҷум. вақте 4 нафар ҳамсафаронум якдигарро фаҳмида гирифтанд, ба таклифи Сайидҷалол ҳама даст рӯи даст монда савганд ёд намуданд, ки минбаъд бо ҳамдигар бародарони қиёматианд. бародарони гиромӣ, гуфт Сайидҷалол, гузаштагонамон оварданд, ки кӯҳ ба кӯҳ намерасад, одам ба одам мерасад. шояд расад рӯзе, ки худованд моро бо дидори ҳамдигар бирасонад. қиблагоҳи банда дар Кангурд мударрису мадрасадор аст. аз кӯдакӣ 10-сола то пири 100-сола мешиносаду иззаташ мекунанд. бемаслиҳаташ ягон тӯю сур ва маъракаҳои мотам намегузарад. ҳар гоҳе гузаратон ба Кангурд афтод хонаи Саидаҳмади мударрис куҷоест, гӯед одами аз пешатон баромада ҳамроҳатон намуда бурда ба хонаи мо мерасонадатон. ман аслан аз боғи Ҳабиби Кулобам, дар навбати худ изҳор дошт Камолиддин. падарам Сафарбек деҳқон, ин ба худ маъмур аст. 2 таноб зиёдтар боғу роғ дорем, ки ҳар сол ҳосили хуб фаровон медиҳад. 4 нафар бародарем. бо вуҷуди оиладор буданамон падарам ҳеҷ кадомимонро ҷудо накардааст. дар як ҳавли калон дар хонаҳои алоҳида умр ба сар мебарем. лекин нону обамон якҷост. модарам ҳам заифи бисёр меҳрубон аст. келинҳояшро ба ифоқа оварда роҳбарӣ мекунад. онҳо аз гапи модарам ҳеҷ гоҳ берун намебароянд. 2 бародари хурдиам Раҳмону Субҳон меваҳои боғамро ба шаҳри Кӯлоб оварда мефурӯшанд. аз заминамон инчунин ҷаву гандум, лӯбиёву нахӯд, наску мушунг гирифта ба рӯзгорамон масраф месозем. тарбузу харбуза ҳам мекорем. бародарон агар бишнавам, ки ба Кӯлоб рафтеду ба боғи Ҳабиб не, ба ҷон меранҷам. падарам бисёр марди сахист. аз омадани меҳмон шод мешавад. биравед ба хонаи мо, то ҳадди имкон меҳмондориятон намуда гусӯлатон мекунем. мо ҳарду амакбачаем. Зубайдро нишон дод. гуфт ёдгор, Каримбой падари ман ва Ҳалимбой падари ин кас акаю додаранд. мо аслан аз деҳаи калоти Балҷувон мешавем. падарамон соҳиби молу ҳоли хуб буданд, лекин рости гап ҳамин шӯриш қашоқу нодорамон кард. аз ҳамин рӯ бо мақсади мардикорӣ ҳарду ба деҳқонӣ берун шудем. шояд ягон чӣ ёбему зиндагониамонро мисли пештара барқарор созем. бародарон инони суханро баъз ба дасти худ гирифта, Сайидҷалол киву куҷои буданамон ба якдигар маълум гардид. овораи гап шуда намози пешинро қазо кардем. биёед зудтар ба деҳа равем, ки намози аср ҳам қазо нашавад. ҳамин тариқ ҳар 4 мусофир ба сӯи деҳаи сафедорак таноби роҳ кашиданд. Сайидҷалол ҳамроҳашонро таъкид мекард, ки тезтар қадам гузоранд. ҳамин ки ба Сафедорак расиданд, 3 мусофири мо ин деҳа барои Сайидҷалол шинос буд. ҳис карданд, ки хонаи якуми деҳа аз хонаҳои дигар ба куллӣ фарқ дорад. ин хона на дарвоза, на девор ва на таворае дошт. ҳамин ки ба ҳавлӣ расиданд, Сайидҷалол номи Собирҷони хоҳарзодаашро гирифт. фарёд кард. хона аз 4-5 ҳуҷра иборат буд. ҳамаи хонаҳо айвонҳои калоне доштанд. соҳибхона дар рӯи суфаи яке аз айвонҳо ба 4-5 ҳамдиҳаш саргарми суҳбат буд. баробари овозро шунидан ба сӯи овоз нигарист ва мусофирони моро бидид. ӯ чолокона аз ҷояш хиста ба истиқболи меҳмонон давид ва хайрамақдами бисёрашон гуфт. худо ҳозиру нозир, ки чашм бароҳат будам. Сайидҷалолҷон, гуфт соҳибхона, агар имрӯз намеомадӣ, пагоҳ худам Кангурд рафта меовардамат. дастонашро ба 2 тараф кушода худро бари Сайидҷалол ба бағал кашид. омода месохт соҳибхона. маросими истиқбол ончунон гарму самим сурат гирифт, ки ҳамроҳони Сайидҷалол ин манзараро ҳаргиз чашмдор набуд. соҳибхона Сайидҷалол ба оғоз кашида бусаборонаш мекард ва ҳар қадамат болои дида мегуфт. Сайидҷалол аз ин пазироӣ гарм гӯё пеши дӯстонаш хиҷолат мекашид. чунки аз наш ба пурсупоси ӯ муддати зиёд дармон шуд ва ҳамроҳонаш барои салому охирӣ интизори беҳад кашиданд. аз ин рӯ мехост худро аз оғӯши язнааш зудтар бираҳонад. соҳибхона, ки марди қадбаланду чорпаҳлу ва ҷуссаи
оди ҷуссаи осон набуд. Аз ин ҷост ки тан ба тақдир дода то ба охир сабр кард. оқибат соҳибхона Сайҷалолро аз оғӯш сар дода ба меҳмонон барояш ношинос дар рафтод. ба онҳо низ вохӯрӣ бағалкашӣ намуда аз таҳти дил хайрамақдамашон гуфт. акаи Сайҷалол низ аз омадани додараш воқиф гашта бо ду духтари қадрасаш ба сӯи меҳмонхона шитобид. ӯ сару рӯи китфи Сайҷалолро бусаборон мекард ва хушомад додари ҷонам, хоки поят шавам мегуфт. хоки поям нашавед апаҷон, бо ханда гуфт Сайҷалол. агар хоки поям шавед дар омаданҳоям ки маро истиқбол мегиред. аз ин шӯхӣ ҳама хандиданд. ҷиянҳояш ҳам ба тағояш гарм салом алейк намуданд. меҳмононро ба айвони муроот карданд ки он ҷо 4-5 мардуми таҳҷоӣ нишаста буданд. язна ба соҳибхона муроҷиат кард. Сайҷалол, мо бо ин касон вохӯрӣ кунему, шумо ба ҷиянҳо фармоед ки дар 4 офтоба бароямон об оранд. намози аср наздик аст. вузӯ бояд бигирем. баъд аз вузӯ гирифтани меҳмонон ҳама ба намозхонӣ омода шуданд. Сайҷалол гуфт: соҳибхона намозмонро ту хонда де. майлаш, розӣ шуд Сайҷалол. мо ки дар сафар намозмонро қаср мехонем. 2 ракати аввалро бо сура ман хонда медиҳам. 2 ракати дигарро шумо таҳҷоиён бесура бихонед. то адои намоз апаи Сайҷалол бо духтаронаш дар як бурчи айвон дарозу калон ва ҳамагӣ бо суфҳо дошт. аввал қоқмақолин партофта курпачаҳои наву оҳарӣ гусурданд. баъде ки аз намоз фориғ шуданд, меҳмонҳову таҳҷоиён рӯи курпачаҳо нишастанд. соҳибхона аз рӯи таомул ҳамагонро хушомадед гуфт. дуои амну амонӣ хонда шуд. ҳамин вақт соҳибхонаро гӯё ба хотираш чизе расида бошад, чолонона аз ҷо бархоста рӯи ҳавлӣ баромад. аз он ҷо Саидбек гӯён ҷониби нишастагон хитоб намуд. яке аз нишастагон лабай гӯён бархоста назди мизбон рафт. ҳарду сӯи бинои раҳсипор шуданд, ки болояш шояд оғили гӯсфандон бошад. қамиш пӯш буд. баъди муддате ҳарду аз дохили он бино кучқореро кашола карда бароварданд. кучқорро хобонда бо банди дар гулӯяш буда 4 пояшро баста қулук намуданд. соҳибхона кордашро аз ғоқи ғилоф бароварда гӯё санг мекарда бошад. аввал ба остини ҷомааш молид. баъд 2 гӯши қучқорро ба як шохаш ба дасти чапаш маҳкам дошта фуки ҷонварро яктарафа ба замин хобонду ба гулӯяш корд ронд. маълум шуд ки ҷои чорвокушии язнаи Сайҷалол таги ҳамин дарахт будааст. Саидбек ҷура акнун ки тарафаш кори худат ба ҳамроҳаш муроҷиат намуд. язнаи Сайҷалол, то бачаҳо аз адир омадани гӯсфандро пӯст кану дилу ҷигарашро реза карда ба дасти апа деҳ. ман рафта назди меҳмонон дастархон кушоям, то тайёр шудани дилу ҷигар бинӯён чой нӯшида шина. ҳамин замон писари 21 ва 23 солаи язнаи Сайҷалол ки дар андар гандум мекуфтанд расида омаданд. онҳо аввал ба тағо ва меҳмонон дигар вохӯрӣ бағалкаш намуда, сипас мунтазири фармони падарашон даст пеши бар гирифта рост бистоданд. хушеҷон бачам, ту пеши акаи Саидбекат рафта дар пӯст кандани гӯсфанд ба ӯ ёрӣ расон, то гӯшт зудтар тайёр шавад. ба яке аз писаронаш хитоб кард. язнаи Сайҷалол, ту қамардин ҳамин ҷо истода аз дастархон бохабар шав. худ рафта аз хонаи дарун як даста нони чапоти оварда дутогӣ назди нишастагон партофтан гирифт ва ҳамагонро таъкид намуд ки ба дастархон нигаранд. язна ба зарофатгӯӣ даромад. Сайҷалол фақат ба дастархон нигарему бас, кори дигар накунем. ҳар коре дилатон мехоҳад бикунед низ, бо ханда ҷавоб гардонд язна.
аз хушгӯиҳои аз наву хусурбача ҳама хандиданд. Сайҷалол ҳамчун соҳибхона ба ҳозирон гуфт, ки як пиёла чой гирему шикамро андак ором кунем. Намози шом ҳам наздик шуда истодааст. Баъди адои намоз ба ҳазур сари суҳбат мешининем. баъди фориғ шудан аз намози шом рӯи дастархон се лаган ҷигарбирён оро ёфт. аз рӯяшон хавф фағона мезад. бӯи хуши он ҳама нишастагонро ба иштиҳо кашид. ҳама ба тановул хӯрок пардохтанд. хӯрдани ҷигарбирёни гӯсфандӣ бо нони чапотӣ лаззати хосае дорад. агар хонандаи гиромӣ муборе ин ҳарду неъматро бо ҳам тановул карда бошанд, баъди қироати ин сатрҳо бӯи лаззати он дарҳол ба ком ва машомаш пайдо мегардад. баъди ошомодани чунин хӯроки хушлаззат, нӯшидани чойи кабуди хушбӯ, ки аз оби чашмаи кӯҳӣ ҷӯшонида шудааст, ба нӯшандаи худ лаззати якҷаҳон мебахшад. ҳамин тариқ пиёлаҳои чой ба гардиш даромаданд. ҳамин дам садои тапар-тапари аспони давида истода нишастагони хонаи азнаи Сайҷалолро безобита кард. саворон дар пушти хонаи азнаи Сайҷалол қарор гирифтанд ва ҳамоно соҳиби хонаро ҷеғ заданд. Азнаи Сайҷалол бо ҳар ду бачаҳояш ҷониби саворони нохонда давид. 4 нафар буданд саворон ва ҳамашон бо худ яроқ доштанд. Дар пушти ду савори милтиқдор ду шахси дастбаста ҳам менамуданд, ки миёнашон бо банд ба миёни сарбозон баста шуда буд. аспи талон гӯё ки аз истоданаш соҳибаш норозӣ бошад, саркашӣ мекард ва ҳар замон по ба замин мекуфт. Язнаи Сайҷалол назди онҳо расида ба ҳамашон дасти салом кард ва аз рӯи таомул хушомадед гуфт. Бойбобо нидо кард савори аспи талон, ки афташ сардори дастаи саворон буд. аз роҳи дур омадем ва хеле хастаем. оё шумо имконият доред рӯи ҳавлиятон шолчае парвта бо чойник чой зиёфатамон кунед? дигар хоҳише надорем. ба худ тӯшаи роҳ дорем. ягон соат истирохат карда боз ба роҳ мебаромадем ва дуои ҷонатонро мекардем. ба Балҷувон равонем. Бойбобо: бифармоед бародарон, бо илтифот ҷавоб дод язнаи Сайҷалол. хонаи мо барои ҳамин дар сари роҳ воқеъ гаштааст, ки ба мусофирон роҳгузар пораи ноне, косаи обе ё чойнаки чое бахшиш намоем. аз илтифотатон беҳад миннатдорам, гуфт савори аспи талон ва ба ҳамроҳашон ишора намуд, то вориди ҳавлӣ шаванд. падар ва фарзандон асиронро барои фаромадан аз асп ёрӣ расонданд. аспҳо дар яккамехо баста шуданд. мо дар хона меҳмон дорем, бародарон, изҳор дошт соҳибхона. мегӯяд, ки одами бодавлат меҳмонаш рӯи ҳам меояд. ба айвон гузашта ҳамроҳи меҳмонон чой менӯшидед, истироҳат мекунед. агар вақт ва майлу рағбат дошта бошед, шабро дар ҳамин ҷо ба рӯз оварда пагоҳ баҳро мебароед. раҳмати худованд бар ту бод, э марди саховатманд, гуфт савори аспи талон. аввалан мо шитобон беҳад дорем ва намехоҳем, ки шумову меҳмонатонро ташвиқ бидиҳем. баъдан ду сарбози зиёдатиам дорем. бандиёнро нишон дод сардор. агар имкон бошад, дар ягон ҷо тоза як шолча мепартофтед. тӯшаи худро ба ҷои шумо мехӯрдему хайрхуш мекардем. хуршед зуд рафта аз хона як шолча ва ду курпача гирифта биёр. ба писараш фармуд: соҳибхона. фармони падар иҷро гардид. маҳтоб як қадам найза баланд шуда шашапошӣ менамуд. дар як ҷои тоза шолчаи курпачаҳо сурда шуд. сарбозон ҳар ду бандиро ба замин хӯбонда пӯшонро бубастанд. қамардин дастархони пур аз чапотӣ оварда пешашон паҳн намуд. боз чолокона рафт. дар як чойнак калон қирмизи чой ва 6 пиёла оварда рӯи дастархон нишонд. 2 пиёла зиёдатӣ барои кӣ? пурсид соҳиби талон. барои онҳо. ба бандиён ишора намуд. қамардин, онҳо заҳр бихӯранд. бо ситеза бигуфт соҳиби талон. чой он тараф истад. ва онҳо пешоби харро доданд.
соҳибхона дарҳол дар ду табақ шӯрбои сергӯшт оварда назди меҳмонон нохонда гузошт. Ин хӯрок лозим набуд охир, бо эътирозӣ сохта гуфт соҳиби талон. Чаро лозим набудааст, гуфт соҳибхона. Дар хонаам шӯрбои гӯшти гӯсфандӣ тайёр бошаду меҳмононам нони хушку чой хӯранд, магар айб нест? Ҳарду чапотиро майда карду ба табақи соҳиби талон, ки бо як ҳамроҳаш менишаст, партуфтан гирифт. ду нафари дигарро низ даъват намуд, ки бо табақҳояшон нон майда кунанд. Қамардин бо офтобаву обу сачоқ ҳозир шуда ва меҳмонон даст шустан ва хӯрдани таом машғул гардид. баробари ба ҳавлӣ ворид шудани сарбозон ду қаҳрамони фирори ҳамон ёдгору Зубайдро ҷонҳояшон, баданашонро тарк карда буданд. Аз онҳо танҳо қола боқӣ монда буду бас. Зубайд, ки аз ёдгор 3-4 сол хур буд, ишора ба ӯ кард то бигурезанд. Аммо ёдгор, ки одами дурандеш ва босабру таҳаммул буд, ҳамчунин ба амакбачааш бо ишора фаҳмонд, ки ин амал аллакай дер шудааст. Шаб маҳтобист, ба ҳар тараф бигурезӣ, мебинандат. Чашмони бенури зиёшудаашонро ба якдигар духта буданд. Амакбачаҳо ҳар кадом фикр мекарданд, ки ба пои худ омада худро ба дасти шоҳанҳои мир супурдем. Агар онҳо омада болои суфа нишинанд, аниқ марг домангирашон хоҳад шуд. Яқин моро мешиносанд, мисли он бандиҳо дасту поямонро мебанданд, дар пушти аспояшон нишинонда ба балҷувон мебаранд ва ба маҳкама мекашанд. Рӯзи ҷумъа дар пеши назари ҳама бозориён аввал бо табар ё чакӯш болға зада устухони дасту поямонро мешикананд. Сипас ҷаллод сарамонро рӯи кунда гузошта бо табарзин аз тан ҷудо месозад. Он замонҳо ҷумъа рӯзи истироҳат маҳсуб меёфт ва дар Балҷувон чунин одат роиҷ буд, ки гунаҳгоронро андаруни бозор ё сар мезаданд ё ба дор меовехтанд. Баъзеҳояшон ҳангоми шикастани устухонҳо дасту пой ҷон медоданд. Пеш аз шӯриш, агар гунаҳгорон, одамкуш, зинокор, дӯз ва ғайраҳо рӯзи ҷумъа даруни бозор ё як ё ду нафарро ба тарзи дар боло гуфташуда ҷазо медоданд, баъди шӯриш ба 25-30 нафар мерасид. дар тумани онвақтаи Балҷувон аз зоти мардҳо қариб ки одам намонда буд, чунки Мири Мирзоакрамбой ба сипоҳону навкаронаш фармон дода буд, ки ҳар ҷо ки деҳқон аст, ҳатман ӯ шӯришгар аст, биёред ба маҳкамааш андозед, баъд дораш бикашед ё сар бизанедаш. миршабону навкарону сарбозон агарчи аскаранд, аз одамони маҳаллӣ буданд. фармудаҳои мирашонро аз будааш зиёд ба ҷо меоварданд. деҳқонон бечора аз тарси ҷонашон баъзе агар дар қаламрави вилоятҳои Дарвозу Қаротеғим Кӯлоб ошно ё хештабон доштанд, паноҳ мегирифтанд, вале аксаран аз бими оне ки мирони он вилоятҳо дастгирашон карда, бозгашт ба ихтиёри Мири Балҷувон насупоранд, фиро ба Афғонистон менамуданд. ривоят менамуданд, ки қариб 5-10 сол заминҳои тумани Балҷувон бекишту кор мондаанд. касе набуд, ки дар он заминҳо кор кунад. боғоту ҷойҳои ҷойлобнишини мардум агар аз деҳ дур бошанд, ба ҷангалистон табдил ёфт. боғоту ҳотаҳои деҳаҳо дар зери симу аспони манғитиён ба хок яксон гардид.